Худо ҳамон фарзанде ки дар дунё падару модарро дарёфт карду ба қадру қимати онҳо нарасид, муҳаббате ки он падару модар нисбати ин дошт. Бубинед, падару модар чӣ як сола бошӣ, чӣ 50 сола бошӣ, ба номи Худо муҳаббаташ канда намешавад аз ту. То мурдан та дӯстат медорад. Агарчи имрӯз мо муҳаббати падару модарро иваз кардем ба муҳаббати зану фарзандҳомон. Ҳазрат Ҷабраил гуфтанд, Худо ин гуна фарзанда аз раҳматаш дур гардонад. Бигӯ омин. Пайғамбармон омин гуфтанд. Ҷавонои азиз, ҳабиби Худо мегӯяд: ман барра волидай тӯбо лаҳу зод аллоҳу фи умури.